Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, бисёр хоҳиш карда буданд духтарако ки ягон ҷои пастели биллиёи арзон нишон диҳед. Марҳамат, бозори Корвон, тарафи пажарка, якум дарвоза, чорум қатор духтаро. Чорум қатора то охира мебиёен. 996 контейнер мешава. Бинен ялакай охирони қаторай диден. Намҷа охирон қаторай. Мана 996 контейнер беҳад буракои хушрӯ дорам бо нархи арзон. Рақамашона мемонум касе ки доставка мехоҳад, доставка ҳам доранд. Ина ёра бинен. И чандай? 200 сомон духтаро. Бинен чихе хушрӯ двухспалниҳои фасон. Ҷадаку чанд та сурат дора, чанд та рисункои хушрӯ дора ина духтарако. Метавонен бо дархост кунен. Доставка дорен, на? Доставкашон бепул духтаро. Марҳамат ба ҳазур. Ира бинен охи чихе хушрӯ интихобшонам хе бисёрай. Моли дасти якум хулас. Барои ҳавай бо нархи арзон бо плюс ики доставка бепул. Ира бинен духтаро. Ҳамаи ҳамино 200 сомония. То охира ҳамино 200 сомониян. Баъдан духтарако иҷада бо доран дигархе модело. Ина инам дошт чандан. Иша бинен. Ёшам хушрӯ. 220. Анаи модел 220 сомон духтаро. Мана аҷоибот хушрӯ. Аз инам чанд та ранга я? Ира бинен охи чихе ранга кошон хушрӯ. Мана ранги фасони бад. Хулас рангушон беҳад бисёрай. Шумо дар ватсапшон ки навистаен, бо шумо да сурат мепартоянд, бо хушрӯ кадам мефаҳмонанд. Баъдан духтаро инаи намуд ва ё ҳастай. Зимистона ҳа? На пастелни биллиёи зимистона ҳастай духтаро. Нархи чандай? Арзон духтаро 350 сомон. Ира бинен охи ҳамаи чи дора 350 сомон. Пастелни биллиёи зимистона. Плюс доставка бепул. Аз инам чанд ранг дорен, на? 4 ранг дорен. Духтаро 4 та ранг доран аз анами модель. Марҳамат. Розви бо сериш. Ина бинен. Розви дора бо сери. И бирӯзвайша я фисташковишай. Мана и сериш. Хулас рангои хушрӯ. Марҳамат, нархи беҳад арзону нағз. Ана баъдан духтаро анаи моделора бинен. Ино чанд бошанд? 280 сомон. Анамхе модели хушрӯ. Ана ҳаст бо чанд та ранг. 3D а ино? Не, ино 3D не, ино бабочки, не ино живые бабочки. Ина духтаро. И бо дигархе бабочка 3D ана ин намудай духтаро. Глош бромадаги ами бабочкош. Аз инам ранг вай доре расетка? Нарх чандайра? 280 сомон пастелни биллиёи фасон. Ана баъдан иёра бинен. И вишивка дора? Ана пастелни биллиёи вишивка дора. Ино чанди бошанд? Ино 450. 450 сомон бинен чанд та ранг дора. Беҳад рангои хушрӯ ҳози 3D орам нишонтон метиҳам. Ана вишивка доро. Мана духтарако беҳтарин интихоб. Хулас интихобшон зиёдай. Барои ҳавай метавонен ки биёен аз пеш бинен. Касе ки имконияти омадан надора, нависен доставкара мефаҳмонанд тона. Ана и қисм бошад пастелни биллиёи 3D. Мана чандай 3D отон? 200 сомон. Ира бинен чихе нархи хуб духтаро. 200 сомон. Мана ана қисми болорам бинен чихе рангакои фасон доранд. 200 сомон. И хели ранг дар ягон ҷо нест духтаро. И хели нарх. Марҳамат. Ина қисмдам ҳам хел 3D-ои 200 сомона. Ҳамаи борнали чия ина марҳамат. Диден? Ждат намекунед заказа. Нависен. Аллакай шумо да доставка мекунанд. Чӣ тавре ки гуфтам бо доставкашон бепулай. Баъд пледои фасон доран. ҳозима ва ёшонам нишон метам. Баъд духтарако ҳами пастелни биллиёи дудамашон аз 170 сомон сар меша. Аз ҳама арзонаш 170 сомонай. Нависеншона бо сурат мепартоянд. Я одама чанд сумай? Духтарако беҳтарин нарх. Я одама 110 сомон пастелни биллиё. Хулас
бо нависен хучон бо сурат мепартоян бо мефаҳмонантона ана пледора нишон метем ози беҳад рисункои хушрӯ ду тарафа диден хеярки фасонане ино чандан хушрӯ як одама 150 сомон ду одама 180 сомон и пледа бинен фасон ҳамаш бо ду тарафая диден як тарафшона мисол иш сабзай аз и тараф бошад тёмносини мана ишам ҳаме хел оранжеви тарафаш бошад сери беҳад хушрӯ нархшам беҳад нархи нағз иҷада бисёрай пледошон беҳад гилои хушрӯ дорана интихобуш хеле ва хеле зиёдай ози нишон метам иша бинен чихе хушрӯае балотови цвет мана биненда духтарако намино ҳамаш пледан чӣ тавре ки гуфтум я одама 150 сомон ду одама 180 сомон баъдан ин модел ҳаст ино 100 сомон и чанд одамаш ду одама 100 сомон ана ин намуд вариант доран аз и бо ягон хел гил ҳастай и чанд сме ана баъд доран бо 180 сомона ду одама бинен бо иштига хел тарай вай шиншилла будай ана иш плед кролик ин чанд хоҳарҷон 180 сомон диден 12 расветка дора аз анамин кролик марҳамат нависен бо хай сураташа мепартоянтона беҳад фасонак аҷоиб буд анаи одеяло синтифону им хеле чизо доран одеялои ғавси хушрӯ курпо и чандай ино 250 курпаи холияя калонай ина духтаро 250 сомон курпаи калони синтифон ана баъд болиштам дорам болиштотон чанда и болиштои филлаги 100 сомон як донаша филлаги 100 сомон болиш духтаро ҷада бо ҷигар намудо ҳаста ёш чанда ина 80 сомонаям ҳастай инаи модель чи ҳа иям 100 сомонара кушодагиш духтаро мана ҳичи намеша ёра ба ҳазур дасти ралка меандозен мешӯен духтаро мана хулас як бори дигар ёдовар мешавам нуқтаи савдошона гап мезанам духтарако бозори корвон тарафи пажарка чорум қатор якм дарвозаи пажарка дроен дасти чап меша дасти чап чорум қатор биёен охирони қатор даяй 996-ум контейнер марҳамат ё касе ки духтарако рақамваёра наёфтед суроғара рақамашон дар рӯи экран ҳаст нависен бошмода мефаҳмонанд баъдан аин намуд ваё ино чия надиёланд ҳа пастелни билёи фасон духтаро мана бинен ё чанд сомаянд 400 сомон мана бинен чихе хушрӯ ино чанда зимни детски духтаро 210 сомон духтаришам аст не духтари тамом шуд лекин мебиёяд бамбук зимни марҳамат 210 сомон детски пастелни билё ина ино ҳамаш зимни вариантҳо мана ино чанди 250 сомон мана ира бинен 220 сомонаша бинен чихе хушрӯ мана иям 220 сомон духтаро мана зимни пастели билё каседа дар кор буд чи кӯдакона чи мисол барои двухспальни марҳамат дорам бо нархи арзон иҷа оптимам ҳаст чӣ тавре ки мебинед на чихе мехаранд барои савдо аз иҷа барои авай духтаро ин нархҳое ки мо гуфтем бо арзон мешавад ҳамаш ино чанда кӯдакия 110 сомона иқаиқа хушрӯниёи як одама и расветкоира бинен духтаро беҳад расветкачои фасон 110